салом. Барномаи Китобхон аст ва меҳмони навбатии мо Маҳин ба барнома хуш омадед ва хеле хуш омадед. Мехостам аввал худатонро ба бинанда муаррифӣ мекардед. Салом далери гиромӣ, салом бинандаи азиз. Ман Маҳин Даврон ҳастам, хабарнигори озод, ба тарҷумаи матнҳо машғул ҳастам, ба унвони фрилансер кор мекунам. Тарҷумонӣ ҳам мекунед? бале, ман бештар ба тарҷумаи хатӣ машғул ҳастам. матолиби масалан китобҳоро, гоҳе мақолаҳои рӯзноманигорӣ илмиро баргардон мекунам. Бисёр хуб. Душвор нест кори тарҷумонӣ? кори тарҷумонии хатӣ албатта бале душвор аст. Аз ин ки масалан ба назари ман гоҳе ман фикр мекунам аз ин ки як матлабро тарҷума кунам, навиштанаш осонтар аст. Навиштани як мақолаи таҳлилӣ шояд осонтар аст, вале ин кор хеле кори ҳаст ки ба дили ман ҳаст, яъне кори ором ҳаст ва ман дӯст медорам. ба ҳамин хотир душвориҳояшро нигоҳ намекунам. То ба имрӯз аз китобҳо, манзурам аз адабиёт, романи масалан кишварҳои хориҷӣ ё чизе тарҷума кардед ки дар фурӯшгоҳҳо пайдо карда шавад ё то ба имрӯз? Ё фикр кардед ки ба тарҷумаи ҳамин гуна асарҳо даст бизанед? Бале, ташаккур барои савол. Ман фақат китобҳои Шаҳзода Самарқандиро тарҷума кардам. Якеаш ҳам Синдроми Стокҳолм ҳаст ки чанд соли пеш тарҷума карда будам, ба хати форсӣ навишта шуда буд, онро ба хати сирилӣ баргардон кардем. Бале, фақат баргардон. Бале, баргардон. Манзурам аз тарҷума ҳамон баргардон аст. ва китоби дигарашон Регистон ҳаст. ин китобро ҳам аз хати форсӣ ба хати сирилик баргардон карда будам чанд соли пеш. ва албатта ин тасмимро дорам ки ба баргардони китобҳо машғул шавам. ва агар ин иқдом ҷиддитар сурат бигирад, ман фикр мекунам хонандаи тоҷик бо забони худаш, бо забони модари худаш ба сарчашмаҳои гуногун, ба сарчашмаҳои аҷибу ғариб ва ба адабиётҳои асил ва шоҳкорҳои ҷаҳон дастрасӣ пайдо мекунад ва ин хеле хуб мешавад. Хуб, чанд соли кулӣ дорем ки аз ҳар меҳмони барнома мепурсем, худатонро китобхон меҳисобед ё не? ман рости гап наметавонам худамро китобхон бигӯям. шояд одамоне ҳастанд ки хеле зиёд мехонанд, яъне ҳар рӯз китоб мехонанд, аммо ман гоҳ-гоҳе вақте ки бекор мемонам китоб мехонам. ин андешае ки мегӯянд агар як китобам хонда боши китобхонӣ ё намедонам ду китобам хонда боши китобхонӣ, шумо қабул доред ё не? яъне дар кул бояд ҳамеша бошад, мутолиа пайваста бошад, доим бошад, баъд метавонем бигӯем ки мо китобхон мутолиа пайваста бояд бошад. бо як-ду китоб мо китобхон намешавем. албатта ин хуб аст ки ҳадяқал як-ду китобро хонда бошем, аммо беҳтар аст ки мо пайваста ба мутолиа машғул шавем ва аз ғизои маънавӣ бархурдор бошем. бубинед, дар кишвари мо мутаассифона оморгирӣ дар мавзӯи китоб вуҷуд надорад ки ман бигӯям ки бештар мардҳо китоб мехонанд ё занҳо китоб мехонанд. вале ҳамчун як зани ҷавон, модари ҷавон, назаратон ба ин чи аст? яъне бештар имрӯз ба андешаи шумо кадом қишр китоб мехонад ва рӯ ба китоб овардааст дар шароити феълӣ? ман албатта аз рӯи мушоҳидаи шахсии худам мегӯям. бале, ман бештар мебинам ки масалан шояд мардҳо бештар имкони китоб хондан доранд, чун занҳо бештар ба кори хона машғул мешаванд. баъд аз ин ки аз мактаб фориғ мешаванд, донишгоҳро хатм мекунанд, дигар хонадор мешаванд ва ба фарзанддорӣ машғул мешаванд. аммо мардҳо масалан имкон доранд ки аз кор биёянд, як китоб бихонанд, рӯзнома бихонанд, телевизион тамошо кунанд, бо дӯстонашон бираванд бишинанд. аз ин ҷиҳат ман метавонам бигӯям ки шояд мардҳо бештар мехонанд, аммо омор манам дақиқ намедонам. чун оморгирӣ вуҷуд надорад ки мо бигӯем насли навра зиёд мехонад, пиронсолон зиёд мехонад ва чӣ мехонем аслан. вале хеле кишварҳои пешрафтаи дунё ба ин чиз бисёр таваҷҷӯҳ мекунанд ки кадом қишр дар кадом сатҳ ва рӯзона ҳатто миқдори мутолиа, яъне соати муайяне ки мутолиа мекунад чӣ қадар. шумо дар рӯз чӣ қадар мутолиа мекунед? агар ба мутолиа машғул шавед? ман дар рӯз масалан рӯзҳое ҳастанд ки ман аслан китоб намехонам, вале ман дар рӯз ҳатман мутолиа мекунам, аз сайтҳои форсӣ забон истифода мекунам, як мақолае ё ҳатман шеъре мехонам. масалан як сайти Ганҷур.нет ҳаст ки онҷо шоирони форсӣ забон ҳастанд ва ман ҳатман рӯзе масалан як байте ё як ғазале мехонам ки масалан маънияшро бидонам, ҳарчанд масалан аз ёдам накунам, вале ман мехонам. мегӯянд дидани як асари хуб, гӯш кардани як мусиқии хуб
ё ҳадиақал хондани 4 мисра шеъри хуб дар рӯз, ин ҳам мутолиа аст. шумо ба ин чӣ назар доред? 100%. одам бояд ҳамеша дар ҳоли мутолиа бошад, чӣ аз роҳи шунидорӣ, чӣ аз роҳи хондан яъне дидорӣ бошад, ё чӣ аз роҳи гуфтугӯ бошад. Ин ҳамааш мутолиа аст. Масалан китобҳои савтӣ ҳастанд, онҳое ки чандон ба хондан алоқа надоранд, дар ютуб мешавад китобҳои зиёди савтиро ба забони русӣ, ба забони форсӣ пайдо кард, англисӣ пайдо кард ва гӯш кард. бораи китобхонии зану мард гуфтем. мегӯянд зана чӣ хонданаш чӣ? ҳатто зана чӣ китобхониш чӣ? назари шумо ба ин гуна афроде ки ҳамин гуна назар доранд чӣ аст? ман албатта муқобили ин ҳарф ҳастам, чунки зан пеш аз ҳама бояд босавод бошад. ман медонам ки аз таҷрибаи худам мегӯям, медонам ки дар мактаб ҳамеша духтаро фаъолтар ҳастанд. вақте ки мехонанд дар мактаб, донишгоҳ хеле фаъол ҳастанд, хеле пешрафт мекунанд, аммо вақте ки шавҳар мекунанд дигар ин истеъдодашон пушти парда мемонад, ба хонадорӣ машғул мешаванд ва аз нақш гузоштан дар ҷомеа маҳрум мешаванд. ҳатман зан бояд дониш дошта бошад, то ин ки масъулияти бештаре бар дӯши зан ҳаст нисбат ба мард. ӯ ҳам фарзанд тарбия мекунад, ҳам хонадорӣ мекунад. ҳатман бояд дониш дошта бошад ки чун насл мегузорад ва зиндагӣ медиҳад ба дигарон. аз кадом син ҳис кардед ки китоб хондан барои шумо зарур аст? хуб ба шумо гуфтанд ё муҳити хонаводагиатон буд ё аз ҷое шунидед? чаро фикр кардед ки китоб хондан муҳим аст? ман масалан дар хонаводае ба дунё наомадам ки падару модарам фарҳангӣ бошанд, аҳли китоб. хуб анаминаш муҳим аст ки аз куҷо шурӯъ кардед, чӣ гуна шурӯъ кардед? Бале. ин барои бисёр бинанда муҳим аст ки чӣ гуна фарзандонашон ё худашон мехоҳанд шурӯъ кунанд ё наметавонанд, ё чӣ кор кунанд масалан барои шурӯъ. ҳамчун аз нигоҳи мо, албатта мо баҳс вориди тахассусе нестем ки тахассус ҳамчун равоншинос ё ҳамчун одамоне ки медонем аз куҷо шурӯъ кунем. фақат аз худамон бояд бигӯем ки чӣ боис мешавад ки мо шурӯъ кунем ё шурӯъ кардем аз ҳамонҷо. як чиз ман бигӯям, дар аксари хонаҳои мардуми мо мутаассифона китобхона вуҷуд надорад. як гӯшаи китоб вуҷуд надорад. мардуми мо пули зиёде сарф мекунанд барои харидани чизҳои қиматбаҳо барои хонаашон. ҳар аз чанд соле таъмир мекунанд, хонаашонро зебо мекунанд, масалан агар имкон пайдо кунанд, ё як ҷавоҳирот мераванд мехаранд, тилло мераванд мехаранд, аммо дар як моҳ намераванд аз ҳамон маоше ки мегиранд ақаллан 1% барои харидани китоб масраф кунанд. яъне гӯшаи китоб нест, аммо дар хонаи ман гӯшаи китоб вуҷуд дорад. як китобхонае вуҷуд дорад ки дар он китобҳои форсӣ зиёд ҳастанд ва ин 3 соле ки масалан китобҳои форсӣ манзуратон ба хати ниёгон, китобҳое ки ба хати ниёгон бале. ва ин 3 соле ки масалан ман бештар бекор мондам, танҳо мондам, рӯ овардам ба китоб ва бигӯям ки дӯсти беҳтарини худам. бо бачаҳотон ҳам китоб мехонед, яъне манзур вақт мегузоред бо бачаҳотон? бале, албатта ман барои бачаҳоям китобҳои донишнома мехарам. мутаассифона дар Тоҷикистон барои кӯдакон ба забони тоҷикӣ китоб хеле кам аст. ман баъзе донишномаҳое дорам ки онҳоро аз як фурӯшгоҳи форсӣ харида будам. онҳо энциклопедия ҳастанд, масалан замин. ҳеҷ вақт фикр накард инҳоро баргардон кунед барои масалан фурӯшгоҳҳо ва мардуми дигар? ман зиёд шунидам ки мо ҳамин гуна адабиётҳои бачагона надорем, то фарзандонмон машғул шаванд ба китобхонӣ. фикр накардед ки инҳоро баргардон кунед барои ҳам вақтҳои бекориятон, ҳам хуб пул кор мекардед, ҳам даромад мешуд, ҳам як хизмати хуб мешуд барои бачаҳои мо, кӯдакҳои мо, ҷавонони мо? ман албатта ҳамеша ба ҳамин фикр ҳастам. ман то ҳоло ҳам ба ҳамин фикр ҳастам ва ин орзуи ман аст ки китобҳои форсиро ё китобҳои ҷаҳонӣ, китобҳое ки нав дар ҷаҳон тарҷума навишта мешаванд, ба қавле бестселер ҳастанд ва онҳо бо забони русӣ ба мо аз Русия ворид мешаванд. ман хеле мехоҳам ки ин китобҳо ба хати сирилик ва забони давлатӣ бошанд, хоҳ онҳо аз русӣ баргардон шаванд ва хоҳ аз забони форсӣ. масалан ҳар китобе ки имрӯз дар як гӯшаи ҷаҳон нашр мешавад, фардоаш дар Эрон ҳаст, ҳатман тарҷумааш ҳаст. тасаввур кунед, ба англисӣ чоп шавад, тарҷумааш ҳаст. яъне мо дастрасии наздиктар дорем ва аз нависагардонӣ, яъне баргардон кардан имкони бештар дорем ва ин орзуи ман аст ки як гурӯҳе ҳамин гуна ташкил диҳам, албатта имконам пайдо шавад ва ин китобҳои нави ҷаҳонро, адабиёти нави ҷаҳонро хеле иқдоми хуб аст ва иқдоме аст ки дар ҷомеаи мо ҳамин шабу рӯз мисли як обу ҳаво барои мо зарур аст ва агар ин кор шавад чӣ хушбахтӣ аст барои мо ки мо бештар бо забони худамон, бо забони модари худамон, зеро афкори моро
дониши моро, ҷаҳонбинӣ моро агар бо забони худамон яъне шакл бидиҳем, ташаккул бидиҳем, ман фикр мекунам нуран ало нур мешавад. бибинам чанд китоб ба барнома овардаед. Хуб муаррифӣ кунед чӣ китобҳо ҳастанд ва хондед кадомашро, мехоҳед дар бораи кадомаш суҳбат кунем ки ҷолибтар бошад барои бинанда. ташаккури зиёд. ин китобҳоро ман нишон бидиҳед ба дурбини мо то бинанда ҳамашро хондам. ин китобҳое ҳастанд ки ман дӯсташон медорам, шояд бисёре аз хонандаҳои тоҷикам хонда бошанд. ин китоби синдроми Стокҳолми шаҳзодаи Самарқандӣ ҳаст. як китобе ҳаст ки бисёр ҷолиб аст дар бораи саргузашти худи нависанда аст. шаҳзода Самарқандӣ ҳам хабарнигор аст ва ҳам нависанда аст. аз Самарқанд ҳастанд ва дар Ҳолланд зиндагӣ мекунанд. чанд соли пеш ин китобро дар бораи зиндагии худаш навишта буданд ва чӣ гуна фарзанде ки дар батни худаш дошт аз даст дод навиштааст ва эҳсоси як модари бордорро навиштааст. ба наздикӣ ҷое хондам ки Озарахшам мегуфт беҳтарин китоб ҳамун китобҳои тарҷумаҳолӣ ҳастанд. вақте ки суол мекунанд аз ишон мегӯянд Озарахш як шоири хеле маҳбуби мо аст дар кишвар, мегӯянд ки чӣ китоб беҳтар аст, мегӯянд ҳамун китобое ки тарҷумаҳолӣ аст. шояд аз ин нигоҳ китоб хеле ҷолиб бошад. хуб дигараш ин китоби қаландарнома ҳаст. ман ин дар ҳоли хондан аст, ҳанӯз ба итмом нарасидааст. чанд китобро якҷоя мехонед ё ки чӣ хел? на ман то як китобро тамом накунам. гоҳе мешавад ки як китобро ман мехонам ва нимкола мемонам, сангинӣ мекунад, то охир намехонам. бармегардӣ ки ҳамин хел фаромӯш мешавад. бармегардам ҳамун замонаш ки биёяд бармегардам. ин китоб қаландарнома аст. ино достонҳои кӯтоҳ аз раҳнаварди Зарёб ҳастанд. достонҳои бисёр кӯтоҳ ҳастанд ки аз ҳам маънӣ доранд, ҳам пандомез ҳастанд ва ҳам ҳаҷвӣ ҳастанд. масалан мегӯянд чаро касе дуғи худаша туруш намегӯяд. воқеан дар воқеъ бояд бигӯӣ ки дуғи ман туруш аст, дуғи туруш харидор дорад. ба ҳамин гуна достонҳо зиёд ҳастанд. ин достони кимиёгар аст аз Пауло Коэло ки ба хати русӣ, ба забони русӣ дар китобфурӯшиҳои мо ҳаст. алхимик ва хеле машҳурам ҳаст. бале, инро ман ба форсӣ хондаам. инам чанд соли пеш хонда будам. яке аз китобҳои бисёр таъсиргузор ҳаст ки ба одам ангеза медиҳад. як нуқтаи ҷолиб дорад. вақте ки ба дасти ҳамун писар обро медиҳанд ва мегӯянд ҳамин оба бигир то фалон ҳамун байни қаср бар ва он қадар эҳтиёт мекунад, мебарад, мегӯянд чӣ дидӣ? мегӯяд ҳеҷ чиз. вақте ки бори дигар бармегардад, мегӯянд акнун атрофро тамошо карда бара. вақте ки атрофро тамошо карда меравад ва об мерезад, баъд устодаш мегӯяд бояд ҳамин хел боше ки кор ҳамин хел бошад то ҳам аз зебоиҳо лаззат барӣ ва ҳам оби дохили ҳамон зарфро нарезонӣ. ин нуқтаи хеле ҷолиб буд ки ман дар ин китоб хондам ва ҳанӯзам дар ёдам аст. ман шояд ҳамин бахшро 2 ё 3 бор такрор хондам. хуб дигараш ин миллати ишқ аст. китоби миллати ишқ аз Элиф Шафақ ё Элиф Шофок мегӯянд. дар форсиашам Элиф Шофок тарҷума шудааст. инам русияш ҳаст. ба форсӣ миллати ишқ аст, вале дар дуконҳое ки мефурӯшанд ба номи 40 қонуни ишқ фурӯхта мешавад. 40 правил любви ҳаст. ин дар Эрон, вале дар мо 40 правил дар Эрон ду тарҷума шудааст. ҳам 40 қоидаи ишқ, ҳам миллати ишқ тарҷума. бале, ин мегӯянд ин беҳтарин тарҷумааш ҳамин ҳаст. дар худи Туркия ҳам 500 бор нашр шудааст. ин бисёр китоби воқеан бисёр китоби оли аст. ғизои маънавӣ медиҳад, чун дар бораи Шамс ва Румӣ ҳаст. бисёро вақте ки 40 правил любви мегӯям 40 қоида ишқ ва миллат ишқ, фикр мекунам фақат дар бораи қиссаҳои ошиқона аст, вале мазмун ва дохилаш хеле чизҳое дорад ки моро ба ирфону ба тасаввуфу ба ахлоқу ба одоб ва ҷаҳонҳои комилан. ин китоб ҳар як саҳифааш саршор аз маънавиёт аст. на танҳо дар бораи ишқи заминӣ гуфта шудааст, дар бораи ишқи илоҳӣ ҳам ҳаст. худи Мавлоно тавре мегӯяд ки ишқи илоҳиро вақте дар меёбӣ ки то ба ишқи заминӣ расида бошӣ, яъне ишқи заминиро таҷриба карда бошӣ. ҳар касе ки ишқи заминиро таҷриба накарда бошад, ҳеҷ вақт ба ишқи илоҳӣ намерасад. ин гуна ҳарфо дорад ва ҳар як саҳифаашро ки ман мекушам, масалан ҳамин қоидаҳои Шамси Табрезӣ 40 то ки ҳастанд, дар ҳар як саҳифааш ба хати сиёҳ гуфта шуданд ва ин қоидаҳоро ҳар рӯз бояд хонд ки барои одам бояд ангеза диҳанд, чун чӣ мегӯянд, як нерӯи мусбат медиҳанд ки кӯмак мекунад одам зебоии ҷаҳонро бинад ва хушбахтона зиндагӣ кунад.
ва бубинед ки бархурд як инсон бо инсони дигар, масалан вақте ки Шамс меояду бо Мавлоно вомехӯрад, чӣ гуна ҷаҳони Мавлоноро тағйир медиҳад, ҳам ҷаҳони ботинӣ, ҳам ҷаҳони зоҳирӣ ва таҳаввулотҳои хеле аҷибу ғариб дар ин ҷо мегзарад. Ва ман фикр мекунам ки ин ки муаллиф тавонистааст рӯҳи як 800 сол пешро бо имрӯз пайванд бидиҳад, хеле хеле ҷолиб аст ки ҳам хонандаи имрӯзиро ба самти худаш мекашад, ҳам аз воқеаҳое мегӯяд ки дар як асри мегзарад ва барои шумо хеле ҷолиб аст он вохӯриҳову суҳбатҳову он гуфтугӯҳое ки байни Шамсу байни Мавлоно мегузарад. Хуб, дигараш ман дигараш ин китоби Шоҳзодаи кучулӯ ё Шоҳзодаи хурдакак аст ки инам русӣ ҳаст, инам ҳар кас бояд хонад. Инам форсияшро хонда будам ман, русияш дар хонаам буд овардам. Ва тарҷума ҳам ҳаст дар Тоҷикистон, Шоҳзодаи хурд ва як маркази фарҳангӣ дигар ҳам ин китобро тарҷума кардааст, Шоҳзодаи кучулӯ, ки ҳам ба хати сирилик аст, ҳам ба хати форсӣ аст. Хуб, чӣ чизи ҷолиб дошт аз нигоҳ шумо вақте хондед? Кадом воқеа буд ки бисёр дар ёдатон мондааст? Ман ин ҳамаи чизаш, масалан меравад пеши ҷуғрофиёшинос, бо ҷуғрофиёшинос суҳбат мекунад, он мегӯяд ки ман чӣ нестам, гардишгар нестам, яъне ҷаҳонгард нестам, ман фақат аз ҳамин ҷо нишаста мефаҳмам ки чӣ дар куҷо ҳаст ва ман сабт мекунам. меравад масалан пеши ҳисобдор ҳеҷ вақт надорад ки бо яке суҳбат кунад, ҳе дунболи ваяш аст, ҳисоби пулҳояш ҳаст. яъне ин Шоҳзодаи кучулӯ сайёраҳоеро мегардад ва мебинад ва ҳамин тавр мешиносад. Ва як ҷои дигар масалан меравад рӯбоҳро мебинад ки мегӯяд биё аҳлӣ кунем, яъне биё бо ҳам аҳлӣ кунем. Аҳлӣ чӣ гуна мекунанд? Аҳлӣ чӣ гуна кунам ки аҳлӣ шавам? Як ҷумлааст барои ин ҷо дорад ҳамин китоб ки маро хело такон дод. Ман хондам, воқеан мегӯяд ки инсонҳо ҳама чиза ёд гирифтаанд, бештар инсон ҳама чиза медонанд, фақат як чиз қудраташон намерасад, ин муҳокима кардани худашон, муҳокима кардани аъмоли худашон. Метавонанд дар бораи ҳама хеле соддаву осон қазоват кунанд, вале дар мавриди худашон наметавонанд қазоват карда, наметавонанд дар бораи худшон даварӣ карда. Воқеан ин нуқта хеле дар ин китоб ҷолиб зикр шудааст. Ва соли 2007 агар хато накунам китоби соли фаронса эълон шуд ва яке аз серхонандатарин китоб дар ҷаҳони имрӯз аст Шоҳзода кучулӯ ё ҳамун маленький принс мегӯянд ё Шоҳзодаи хурд. филмашам ҳаст. бале дар воқеъ дар ин китобам Мавлоно ишора кардааст ки ба ҷои ин ки масалан аз пайи ислоҳ кардани як нафар дигар биравед, бояд ба худатон, ба ҷаҳони даруни худатон ворид шавед ва худатонро ислоҳ кунед ва он вақт воқеан шумо як инсони комил хоҳед шуд. Ин дар ин китобам аст, албатта дар ҳамаи ин китобҳо ҳаст. аз як қиссаи имрӯзӣ мехоҳам барои шумо бигӯям ва назаратонро бигирам. як дӯсти мо маркази китобфурӯшӣ дорад ва дар ҳамон биное ки ӯ китобфурӯшӣ мекунад тақрибан 15 ё 16 утоқҳои ҳамон барои зебову ороиш кардани занҳо ҳам ҳаст дар ҳамон утоқ ва хеле занони модерни зиёд унҷо мераванд барои зебогӣ, барои ороиш. як рӯз ман як воқеаро дидам дар ин ҷо. Албатта ки манам пайвандӣ бо ин китобу ин китобфурӯшиву рафтуомаду бо дӯстони китобхонам ино ҳастам. як воқеа хеле аҷиб буд ки барои ман ва он дӯстам хеле такондиҳанда буд. як зан аз ороишгоҳ баромад ва дасти кӯдакаша гирифт омад. Кӯдак гуфт ки модар барои ман афсона бихар ва як афсонаро гирифт, гуфт ин чӣ қадар аст? Гуфт 10 сомон. Ва модар хеле боқар ин афсонаро партофт, рафт ва гуфт ин хеле қимат аст, дар сурате ки шояд ороишу аз 100 сомон зиёд шуда бошад. ман фикр кардам ки шояд нуқтае ки мо имрӯз даргираш ҳастем, мушкилиҳое ки дорем, фоҷиа шояд аз ҳамин нуқта шурӯъ шавад. яъне модар ҳеҷ эҳтироме ба ҳамон, шояд аз ҳамин ҷо шурӯъ мешуд бузургии фарзандию, хондани фарзандию. хуб, ҳамин ҳодиса агар дар шумо тасаввур алон карда истода бошед, ҳамчун як зан, як модар, як нафаре ки китоб мехонед, бо китоб сару кор доред ва медонед ки қадру қимати китоб чӣ аст, чӣ аст фикратон дар ҳамин ҷо? як саргузаште аз зиндагии худам ба ёдам омад. вақте ки бо писарам мо фақат мағозаҳо мерафтем, писарам масалан мегуфт мошин хар ё ягон ширинӣ хар, майда буд, 3 сола буд. хуб, ман барош ҳамеша мехаридам. як рӯз дигар рафтем ба як дукони ғизофурӯшӣ ки дар як гӯшааш қаламу албому инҳоам ҷо дода будам ва он албом сурати ҳавопаймо дошт.
баъд дар омадем ки харидамро кардам. Писарам гуфт ки ҳамон чизро мехоҳам, бо дасташ нишон дод. Гуфтам чӣ? Яке мебинам албомро гуфт. баъд харидам барояш ва бовар мекунед аз ҳамон лаҳзае ки ман ин албомро барояш харидам то ҳоло нақошӣ мекунад. яъне инқадар хуб мекашид ки инқадар ман ҳайрон мешудам. масалан як чиз мекашид, ман ба ҳама нишон медодам. то ҳол дӯстои ман мегӯянд ки писари ту як хат мекашад, ту ба ҳама нишон медиҳӣ. гуфтам не, ман вай ман ҳамеша ташвиқаш мекардам, боз офарин мегуфтам. яке аз роҳҳои муҳиме ки кӯдаконро ба самти китоб барем ташвиқ аст. Ташаккур аст. ва як чиз дигар, бале 100% бояд офарин бигӯем. ҳеҷ вақт нагӯем ки ту безеб кашидиё, натавонистиё, ин тур каш. не, бояд ба дили худаш монем. чӣ хеле ки кашад, бояд ҳатман ташвиқаш кунем. воқеан зебоӣ хуб аст. ҳар як зан бояд зебо бошад, худаша ороиш кунад. ман тарафдори ин ҳастам, ҳарчанд худам чандон ороишро дӯст намедорам, вале мухолифи ороиши занҳо нестам. аммо занҳо бояд мо ба хотири мухолиф инга мухолиф бо зебоӣ нестем, фақат бархӯрда гуфтем. як модар дар як ҷо меояд ин қадар масраф мекунад ва ҷои дигар ки заруртар аз ин аст онҷо масраф кардан намехоҳад. занҳо, ман ба фикри ман ки зан на танҳо бояд зебоии зоҳириша, ҳатман бояд зебоии ботинияшро ҳам таваҷҷӯҳ кунад ва онро ҳам бой кунад, чунки зебоии зоҳири мо ҳамеша нест, ҳамешагӣ нест, аз байн меравад, вале он ғизои маънавие ки мо мегирем ин ҳамеша ҳаст ва рӯҳи моро бештару беҳтар зебо мегардонад бо гузашти солҳо ва ҳеҷ вақт рӯҳ ва зебоии маънавӣ аз байн намеравад ва ин ба наслҳо ҳам интиқол мешавад. вақте ки фарзандои моро мебинанд ки мо чӣ гуна ҳастем, бе ин ки мо ба онҳо омӯзем, онҳо ҳамин гуна моро мебинанд ки мо агар китоб хонем, онҳо мегӯянд ҳа пас китоб хондан лозим аст. ман ба онҳо намегӯям ки ту ҳам хон, вале онҳо мефаҳманд ки китоб хондан лозим аст. агар нахонем, яъне мо бузургсолон барои онҳо намуна ҳастем. мутолиаи пайваста, хондани пайваста мегӯянд ҳамеша инсонро ҷавон нигоҳ медорад ва барояш умри ҷовиданагӣ мебахшад. хеле хуш омадед маҳин ба барнома ва як суҳбати хеле хуб инҷо шуд. ман фикр мекунам албатта барои мо ва тамошобин чӣ назар дорад, бо назари худашон доранд. хеле китобҳои хубам муаррифӣ кардед. бори дигар ба барнома хуш омадед ва ман фикр мекунам ки бахшҳои дигари суҳбат ки дар бораи кӯдакон гуфтем ва чанд қиссаҳои ҷолиб гуфтед, шояд мавзӯи дигар биём дар бораи ин қиссаҳо ва ин кӯдакҳо ва тарбияи кӯдакҳо ва хондани китобҳо суҳбат кунем. маҳин бор дигар ба барнома хуш омадед. бинандаи азиз, худоҳофиз. ин барномаи Китобхон буд. то барномаҳои навбатӣ.